ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди дарёи ноҳияи ваш ба соҳаи чорводорӣ машғул буда айни ҳол дар фермаи чорводории хоҷагӣ беш аз 900 сар чорвои калони шохдор нигоҳубин ва парвариш карда мешавад. аз ҷумла 220 сари онро гови ҷӯшҳо ташкил медиҳад. ёдрас бояд гардид ки фермаи чорводории мазкур аз соли 2010 инҷониб фаъолият намуда саршумори чорворо аз 640 сар ба 900 сар то ба имрӯз расонидаанд. чорводорӣ як қисми соҳаи кишоварзӣ буда аҳолиро ба гӯшти шир таъмин менамояд. бо ин мақсад ҷиҳати таъмини аҳолӣ бо гӯшти шир хоҷагидорон саршумори чорвои калонро зиёд намуда то ин ки аҳолиро бо маҳсулоти зарурии ниёзи мардум таъмин намоянд. дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди дарёи вахш барои хушкзодкунии чорво ҳамаи шароитҳо муҳайё буда зотҳои шведӣ ҷинси тоҷикӣ сиёҳалло парвариш карда мешавад. чорводорон бо мақсади солиму бардан баровардани чорво дар давраи тирамоҳу зимистон мувофиқи дурнамо бояд 1300 тонна тарбеда, 300 тонна бедаи хушк, 600 тонна хӯроки ширадор захира намоянд. бинобар иттилои роҳбари ҷамъияти мазкур Ҳасан Ашуров, ин дурнамо пурра амалӣ гардида илова ба дурнамо ба захираи хӯроки чорво машғул мебошанд. ҷамъият дорои масъулияти маҳдуди дарё барои солими бардан баровардани чорво дар давраи тирамоҳи зимистон солҳои 2021-22 мувофиқи дурнамо 2300 тонн хӯроки чорво захира намоем. то имрӯз 2148 тонна захира кардем. хӯроки ширадор 600 тонн, тарбеда 1300 тонн, 248 тонна бедаи қоқ захира кардем. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди дарё дорои 160 гектар замини беда буда барои сари вақт таъмин намудани чорвои калони шохдор бо бедаи тар аллакай дар рави чорум ба анҷом расонида дар рави панҷуми беда идома дорад. барои сари вақт таъмин намудани чорво бо хӯроки зарурӣ дар фермаи чорводории мазкур ҳамаи шароиту имкониятҳо фароҳам оварда шудааст. барои захираи хӯроки консентратӣ бошад ки мувофиқи дурнамо бояд 200 тонна захира намоянд. ҷамъияти мазкур бо ширкати сомонӣ шартномаи ҳамкорӣ дошта барои амалӣ намудани ин нақша ҳамаи тадбирҳои заруриро андешида истодаанд. ҳадафи асосии чорводорон ин пеш аз ҳама захира намудани алафҳои табиӣ ва аз дурнамои пешбиншуда зиёд ҷамъоварӣ намудани хошоки дуруст мебошад то ин ки дар фасли тирамоҳу зимистон чорворо бе ягон мушкилӣ аз зимистон бароранд. хулмруди ниёзӣ, абдуғаффори саттор, намозали эргаш барои барномаи ахбор аз ноҳияи вахш.